салом дӯстон, шаби гузашта пур аз ҳодисоти ҷолиб дар олами футбол буд. Дар чемпионатҳои пурқуввати Аврупоӣ бозиҳои зебо бо комбинатсияҳои воло ва голҳои муҷалло баргузор шуданд. Имрӯз аз рӯи анъана шаҳри бозиҳо пешниҳоди шумо мекунем ва оғози мо аз Англия хоҳад буд. Дар ин кишвар даври чорум сурат гирифт ва ҳамаи фаворитҳо ғалаба карданд. Пеш аз сар кардан ҳамаи онҳое ки ба канали мо меҳмон ҳастанд хушомадед мегӯем ва ҳангоми рафтан подписатсия карданро фаромӯш накунед. Акнун дар ягон поза ёнбошро гиред ки давомаш мошни мегузарад. Дӯстон, бозиҳои топ-5 чемпионатҳои Аврупо давом дорад ва имрӯз низ моро як қатор рақобатҳои ҷолиби диданӣ интизор аст. Барои бозам шавқовартар кардани онҳо шумо метавонед аз хизматрасониҳои 1x истифода баред. Дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накардаанд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди MG0777 соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Ливерпул тамоми қаҳру ғазаби мағлубият аз МЮ-ро ба сари Бормунти бечора холӣ кард. Мерсайдиҳо Бормунти аллакай мурдагиро зада бо ҳисоби 9-0 дар ин рақобат дастболо шуданд. Барои Ливерпул ин бузургтарин ғалаба дар таърихи Премер Лига ба ҳисоб рафта. Онҳо рекорди чемпионати Англияро такрор карданд. Қаблан чунин натиҷаро Манчестер Юнайтед бар зидди Ипсвич ва Саутгемптон дошт. Лестер ҳам Саутгемптонро бо чунин ҳисоб мағлуб намуд. Мерсайдиҳо ҳам ба қатори ин клубҳо ворид шуданд. Фирмино яке аз бозиҳои беҳтарини худро дар ин рақобат гузаронд. Ливерпул ба таври олӣ ва ба беҳтарин шакл баргашт. Манчестер Юнайтед ғалабаи дуввуми паёпаи худро соҳиб шуд. Ин навбат девоҳои сурх бар Саутгемптон дар сафар бо шарофати ягона голи Бруно Фернандеш дастболо шуданд. Тенхаг оҳиста даста месӯзад. Клуби дигари шаҳри Манчестер Сити бар зидди Кристал Пэлас бозии сергол дошт. Сараввал манкуниянҳо бо ҳисоби 0-2 ақиб монда буданд, вале пасон Силва як гол зада, Холланд ҳам бедор шуд. Машинаи норвегӣ хетрик карда камбеки Ситиро таъмин кард. Эрлинг натиҷаи Агюероро такрор намуда дар 4 бозии аввалаш дар ҳайати Манчестер Сити 6 гол дорад. Ҳамчунин ӯ аллакай миқдори голҳояшро аз падараш Алф Инги Холланд дар Сити бештар кард. Арсенал ин мавсим хеле зебо бозӣ дорад. Ҳарчанд Фулхэм он дастаи нест ки бояд бо он канониҳоро баҳо гузорем, лек ғалаба аст. Ҳисоби 2-1 лондониҳоро дар мавқеи якум нигоҳ дошт. Новобаста ба ҳама барои бисёриҳои Арсенал фили дар болои шохаи дарахт овезонро ба ёд меорад. Ҳеҷ кас намедонад ки фил чӣ гуна то болои шоха баромад, вале ҳама медонад ки дер ё зуд аз он ҷо меафтад. Челси ҳам дар ин давр зафар ёфт. Пирӯзии Челсиро бозингари нави ин тим Раҳим Стерлинг бо дублаш ба дарвозаи Лестер таъмин кард. Лидери Бундеслига натиҷаи мусовиро дар ин давр писанд кард. Бавария бо Боруссия Мюнхенгладбах бозиро мусовӣ 1-1 ба анҷом расонд. Пас аз оғози чемпионат ин якумин бозии бе ғалабаи мюнхениҳост. Боруссия Дортмунд бошад бо ҳисоби 1-0 дар сафар Гертаро мағлуб кард. Дар Италия Ювентус ва Рома бозии марказиро доир карданд. Натиҷаи мусовӣ 1-1 шуд, аммо голи аз зарбаи ҷаримавӣ задаи Душан Влахович бояд алоҳида қайд шавад. Беҳтарин зарба, беҳтарин траектория ва беҳтарин гол. Қаҳрамонҳои Италия Милан бошад пирӯзии навбатиашро ҷашн гирифт. Расониҳо дастаи Болонияро бо натиҷаи 2-0 мағлуб сохтанд. Яке аз мавзӯи асосӣ барои Челси дар ҳамин равзанаи трансферӣ ин трансфери Уэсли Фофана ба ҳисоб меравад. Аз оғози фасли хариду фурӯши футболбозон лондониҳо ба ин футболбоз мароғ зоҳир намуданд. Чанд кӯшиши ҷалб кардани ин футболбоз бенатиҷа анҷом ёфтанд. Дар баробари Челси боз чанд тими дигар мароғи хосае ба ин футболбоз доштанд. Лестер то охирин ҳафтаҳои равзанаи трансферӣ интизор буд то пешниҳоди беҳтаринро интихоб кунад. Чунон менамояд ки аз лондониҳо дида ягон дастаи дигар шартҳои беҳтарро пешниҳод накард. Сарчашмаҳои боварноктарин хабар медиҳанд ки Уэсли Фофана футболбози Челси шуд. Лестер ва Челси байни худ ҳамаи масъалаҳои гузаришро ҳаллу фасл карданд. Байни Фофана ва лондониҳо бошад қаблан шартҳо муайян шуда буданд ва бозингари хатти ҳимоя розигиашро дода буд. Хабар дода мешавад ки нархи гузариши Фофана ба Челси 70 миллион евроро ташкил медиҳад. Гузашта аз ин бонусҳо ҳам дар назар ҳастанд. Фабрицио Романо ба ҳамаи ин хабарҳо як маълумоти дигари муҳимро замъ мекунад ки лондониҳо бо бозингари хатти дифоъ ба муҳлати 6 сол қарордоди ҳамкорӣ хоҳанд баст. Хабари трансферии Фофана то ҳол расман tasdiq нашудааст, вале ин дар соатҳои наздик ҳалли пурраи худро пайдо хоҳад кард.
Лукас Пакета ду мавсими охирро дар дастаи Лиони кишвари Фаронса паси сар кард. Қабл аз ин ӯ шарафи дастаи Миланро ҳам ҳимоя мекард. Замони омаданаш ба сафи расонириҳо ӯро какаи нав ном мебурданд, аммо ҳақиқати ҳол он шуд ки бозингари бразилӣ умуман интизориҳоро бароварда карда натавонист. Дар ниҳояти кори нимҳиматгари бразилӣ аз Италия рафт. Акнун пас аз саёҳати Фаронса, Лукас Пакета барои фатҳи қуллаҳои Премер-лигаи Англия омода мебошад. Гапи матраҳ он аст ки дастаи Вестхеми Англия ҷойи кори нав барои Хафбек хоҳад буд. Қаблан лондониҳо ба Лион 50 миллион евро барои харид кардани Пакета пешниҳод карданд, аммо фаронсавиҳо ин маблағро хеле кам шумурданд. Пас аз хомӯшии на он қадар зиёд, Вестхем боз хостгоҳиашро ба дарҳои Лион фиристонд, ин навбат бо маблағи бештар. Лондониҳо рекорди трансферии худро нав карда барои ҷалби нимҳиматгар 60 миллион евро ҷамъи бонусҳо ҷудо намуданд. Дастаи собиқи Пакета, клуби Милан ҳам дар паҳлӯ намонд. Расониҳо 15% маблағи трансфери футболбози бразилиро ба хазинаи худ ворид хоҳанд кард. Миланиҳо бозингари 25-соларо бо чунин шартҳо ба Лион фурӯхта буданд. Меинбад агар пурсанд ки гаронарзиштарин пакет кадом аст, беандиша Лукас дар ҷавоб гӯед. Барои Обамеянг варианти хеле хуби идомаи карьера пайдо гаштааст. Бозингари габонӣ метавонад корномаашро дар сафи девҳои сурх, яъне клуби Манчестер Юнайтед идома диҳад. Дар ин бора хабаргузориҳо ва инсайдерҳои беҳтарӣ мегӯянд. Тобистони дароз Обамеянгро бо дастаи Челси раб медоданд. Инҷо миёнарави асосии сармураббии дастаи Челси Томас Тухел ба ҳисоб мерафт. Ӯ бо Обамеянг ва кулли маҳоратҳояш шинос мебошад. Онҳо якҷо дар дастаи Боруссия Дормунд кору фаъолият доштанд. кори якҷояи онҳо дар Олмон хуб арзёбӣ мегашт. Онҳо пайваста ҳамдигарро дастгирӣ мекарданд. Тухел дар нишастҳои матбуотӣ дар васфи Обамеянг месароиду амалгари габонӣ бошад, дар майдон бо голҳояш ба мутахассиси олмонӣ ҷавоб ва раҳмату арзанда мегардонду мегуфт. Чунин ба назар мерасад ки сарнавишт онҳоро дар шаҳри Лондон ба ҳам оварданӣ аст. Лек дар ними роҳ Манчестер Юнайтед ҳам пайдо шудааст ва таваҷҷӯҳи девҳои сурх ба ҳамлагари 33-сола ҷиддӣ ба назар мерасад. Дар сатҳи роҳбарикунандаи дастаи шаҳри Манчестер рӯзҳои охир гузариши Обамеянг яке аз мавзӯъи асосӣ ба ҳисоб меравад. Сармураббии нидерландӣ Эмио зидди ҷалб кардани ҳамлагари номбурда нест. Барои мубориза дар мусобиқаҳои дохилӣ ва ҳамчунин Лигаи Аврупо будани ҳарчи ҳамлагарони бештар ба нафи кор мебошад. Ба ҳамин тамом, бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.